духтарако бовар кунен и хели курс то ҳол ягон ҷода гузаштагӣ набуд. Нигоҳ кунен ҳамагӣ 450 сомон ай курс зиёда аз 15 намуд намхе необычни шириниёра тарзи омода карданша нишон метиҳад. торт, чанд намуд чизкек, мисол ва ё бо пирожникҳои хушрӯ. Я бор бидроен менюи ҳами духтара биненда боварӣ дорам ки ягон курсда ҳози ин менюра гузаштагӣ нестен, ҳози ин пухтупазора кардагӣ нестен. Ина марамат бидроен да курси духтарак бихонен. Ҳамагӣ 450 сомон ай. Ира бинен охи ман худам заказ кардам дина. бовар кунед 100% розиям. Ҳам ба маза тайёр мекунад, ҳамаи пухтупазош вай ай эксклюзив ай. Ҳар ҷода нестай. Марамат нархи дастрас кати ҷо кам мондаги ай. Скидка кати қабул кардистай 450 сомонӣ. Ина марамат бидроен ҳамагӣ дар 450 сомон кати соҳиби як ҳунари беҳтарин шавед. Хай бинен хушрӯгиша.